салом алейкум дӯстони азиз, рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсиятҳое ки моро тамошо карда истодаед, имрӯз тасмим гирифтам ки якта эфир гузаронам барои шумо дар мавзӯи стратегияи сохтани тамоми намуди бизнес. Ва ин тасмим аз куҷо пайдо шуд? Бисёре аз одамон барои ман савол дода истоданд ки ака мо пул дорем, инқадар пул ҷамъ кардагем, определёни сумма, и мехоҳем ки ягон намуд бизнеса сар кунем, намедонем кадом намуд бизнес кунем, кадомиш даромади хуб медода бошад, кадомиш хубтар бошад, тезтар натиҷа медода бошад. Ҳамин чиза бисёре аз одамон намедонанд, намефаҳманд. Ва ман тасмим гирифтам ки ҳамин хеле якта эфир кунам дӯстони азиз ва ҳамин фундаменти бизнес аз замин нол то результата чӣ хел биромадан дар кор, любой соҳата стратегия сохтан дар кор, пешравӣ кардан дар кор, имрӯз барои шумо ман эфир карда мефаҳмонам. Медонам вақти муносиб нест, рӯзи муносиб нест, бисёр одамон дар эфир дохил шуда наметавонанд, лекин запис мешавад, ҳама метавонанд ки записа тамошо кунанд. бинед дӯстони азиз, барои тамоми соҳае ки шумо мехоҳед бизнес кунед, пул доред ва намедонед чӣ хел бизнес кунед, намедонед ки аз куҷо сар кунед, якчандта амалҳое аст ки ҳамин амалҳоро шумо анҷом дода роҳи худатонро дар зиндагӣ меёбед. Ва имрӯз ман барои шумо ҳамина мефаҳмонам. бинед, барои ин ба мо шумо лозим мешавад ҳатман ручка варақ, яъне блокноту ручка, ки инҷа ба мо амалия бисёртар кор мекунем ва шумо дар саволҳое ки инҷа ба ман гап мезанам ҷавоб метиҳед. бинед дӯстони азиз, чорта кори оддира барои аввалин дараҷа камтарак дар сатҳу фаҳмиш пайдо шидан барои бизнеса кушодан бояд ки шумо донед. Якум, кадом корҳоро шумо хуб анҷом дода метавонед? Ҳамин блокнотонда якум савола нависед. Что вы умеете хорошо? И нависед мисол, якум кадом корро метавонед карда, дуюм, сеюм, чорум, чандтае ки амалҳое ки шумо метавонед, корҳое ки шумо метавонед анҷом дода, ҳамин корро нависед. Масалан, кадоми пухту паз метавонад, кадоми актёрӣ карда метавонад, кадоми баромад карда метавонад, кадоми фурӯхта метавонад, кадоми хуб чахчах карда метавонад, гап зада метавонад, дили одамро ёфта метавонад ва дигар корҳое ки шумо ҳамин корро хуб метавонед анҷом дода. ҳамин хел пункт кати нависед 1 2 3 4. кӯшиш кунед ки чанд қадар таланте ки дар шахсияти худатон доред, ҳаваеро ҳамаша якта нависед. дуюм коре ки шумо бояд анҷом диҳед, ин ба саволи дигар ҷавоб дода, аз ҳамин корҳое ки шумо анҷом дода метавонед, кадомиша бисёртарак дӯст медоред. яъне масалан 10 та пункт нависед, кадом корро шумо метавонед карда. дуюм кор, яъне кадоми аз ҳамин корро шумо бисёртарак дӯст медоред. ва барои чӣ дӯст доштан муҳим аст? Барои он ки ягона топливое ки шуморо ёрдам мекунад дар тамоми намуди бизнес пешравӣ кунед, ин самимияти шумо нисбати ҳамон бизнес аст. агар ки шумо хладнокровно рафтор кунед, муносибат кунед нисбати бизнесон, вай натиҷаи дилхоҳа наметиҳад. барои ҳамин агар хоҳед ки хладнокровно набошед нисбати бизнесон, бояд ки шумо дӯст доред ҳамин кора. ва ин барои шумо кӯмак мекунад дӯстони азиз, вақте ки шумо менависед аз ҳамин пунктҳо ки кадомша шумо дӯст медоред. бинед, ҳастанд одамое ки бисёре ай корҳоро анҷом дода метавонанд, лекин вақте ки вайро мегӯяд ки ҳамин корҳои анҷом додагӣ кадомиша дӯст медорӣ, навис, ва ё местан тамошо мекунам, вибор мекунам, меянд ки ӯ қадари корҳое ки мавзи метавонам анҷом дода, ёро ӯ қамат дӯст намедорам ягонташа. агар дар шуморам ҳамин хели ҳолат бошад, шумо нависед, отдельный пункт нависед ки чиро шумо дӯст медоред. ва барои ҳамин чизе ки шумо дӯст медореду наметавонед анҷом дода, шумо бояд ки ҳар рӯз 1 соат 2 соат вақт ҷудо кунед ва омӯзед, ё ки наставник ёбед, ё ки самаразвития кунед. хулас ҳамин чиза шумо бояд ки омӯзед. ин дуюм коре аст ки анҷом додан дар кор. хоб, сеюм кор, шумо бояд муайян кунед ки ба кадоме аз ана ҳамин амалҳои шумо одамон тайёр ҳастанд ки пул диҳанд. Яъне за что люди готовы платить вам деньги. яъне чӣ кора шумо метавонед, аз ҳамино кадомиша дӯст медоред ва дар якҷоягӣ кадоме аз ин корҳои шумода одамо тайёранд ки пул диҳанд. ва чорум муайян мекунед,
нужно ли это людям, яъне ҳамин коре ки шумо метонед, дӯст медоред ва одамо дар ҳамин тайёранд ки пул диҳанд, кадоме аз ҳамин кори шумора гӯем ки одамо тайёр ҳастанд ки қабул кунанд ва одамо дар ҳамин чиз дар коранд. барое ки масалан ман ҳамун чизеро харидорӣ мекунам ки мада дар корай, мада ҳамун чиз айни ҳол дар кор. агар ки ҳамун чиз мада дар кор набошад, ҳамун маҳсулоти шумо ё ки ҳамун хизматрасонии шумо, ман ҳамун чиза чи харидорӣ намекунам аз шумо. барои ҳамин муҳим аст. боз як бор дига такрор мекунам, 4 пункти асосӣ дар блокноттон нависед. чӣ кора шумо анҷом дода метонед, кадом кора шумо дӯст медоред, дар кадоме аз ҳамин корҳои шумо одамо тайёр ҳастанд ки пул диҳанд ва кадоме аз ҳамин кори шумо ба одамон лозим аст. ана ҳамин 4 саволро шумо ҷавоб дода меёбед як идеяи пурра месозед барои бизнестона сар кардан. ва чӣ кор кардан дар кор дал шид. вақте ки ҳамин 4 саволро шумо дар блокнот ҷавоб додед дӯстони азиз, дуюм бахши сохтани бизнеса меравем ки ин муайян кардани талаботи мардум аст, яъне потребности мардум. бинед, агар ки шумо потребности мардума муайян накардан маҳсулот сразу харидорӣ кунед ё ки сразу маҳсулот созед, вай маҳсулоти шумо шояд ки мардумда фоида нарасонад, шояд ки мардум вай харидорӣ накунанд. барои ҳамин пеш аз он ки шумо маҳсулот месозед, аввал талаботи мардума бинед ки айни ҳол мардум кадом чизда бисёртар ниёз доранд, кадом чизда бисёртар даркорӣ мекашанд ва кадом чиза мехоҳанд ки ба даст биёранд. ва вобаста аз талаботи мардум шумо маҳсулот ё ин ки хизматрасонии худатона пешниҳод намоед. масалан, шумо донишҷӯ ҳастед ва намедонам мисол 4 сол ё ин ки 6 сол дар донишгоҳи миллӣ дар ихтисоси масалан гӯем психология хондед ва аллакай таҷрибаи хуби бо одамон кор кардан доред ва психологияи одамро хуб мефаҳмед. шумо метавонед ки аввал потребност ҷӯед ва якта курси худатонро ташкил кунед барои одаморо кӯмак кардан. потребността чӣ хел ҷуста мешавад? масалан шумо психология агар хуб фаҳмед, шумо мебинед ки айни ҳол дар замони имрӯза кадом проблемаро мардум бисёртар мехоҳанд ки роҳи ҳал ёбанд. муносибати байни якдигари падару модар ё ки намедонам зану шавҳар ё ки волидайн бо кӯдаконашон ё ки муносибати дӯстӣ, муносибат дар бизнес, ҳамин чиза шумо аввал муайян мекунед ки бисёртар кадом чиша мардум доғи рӯз аст, талабот доранд ки роҳи ҳалли ҳамон мушкилиҳои ҳавайё шавад. вақте ки муайян кардед, баъд продукти худатонро месозед, яъне курс месозед ё ки маҳсулоти худатонро месозед, пешниҳод мекунед мардумда ки ана ҳамин чиз шуморо ёрдам мекунад. вақте ки харидорӣ кардед, шуморо ёрдам мекунад барои пешравӣ кардан, барои мушкилитона ҳал кардан. вақте ки потребността муайян кардем, продукта барои мардум пешниҳод кардем, сеюм коре ки бояд анҷом диҳем ин привлечение аст, яъне ҷалб кардани одамон ба ана ҳамин маҳсулоти шумо. масалан, шумо метавонед ки агар ки ягон намуд маҳсулот пешниҳод кунед мардумда, шумо метавонед ки аввалин дараҷа вақте ки нав бизнеса сар кардед, кортона сар кардед, ҳамин маҳсулотҳои худатона, намедонам, 2 3 ё ки 4 ҳамчун хайрия, ҳамчун благотворителни бурда оилаҳои ниёзманда тиед ва онҳо ҳамин чизҳоро пӯшанд ё ки истифода баранд ё ки асод кунанд, бинанд ки ҳамин чизҳо бояда фоида мекунад ё ки не. вақте ки дидед ки ҳамин натиҷа додистай дар ҳақиқат ҳамин чизи лозимӣ, баъд шумо чӣ кор мекунед? сар мекунед привлечении одаморо, яъне ҷалб кардани одаморо ба маҳсулоти худатон ё ин ки ба хизматрасонии худатон. ҷалб кардани одамо шумо метавонед ки аз ҳама методи осонаш ҳозир ҳама мардум дар интернет иштагӣ тавассути сомонаҳои интернетӣ кунед, ҳам пулакӣ ва ҳам бепул. масалан шумо метавонед ки рекламаи пулакӣ сартиед ва аудиторияе ки ана ҳамин маҳсулоти шумо воёда метавонад ки дар кор бошад, ҳамон аудитория интихоб карда воёда маҳсулотонро пешкаш кунед ва онҳо ҳамин рекламаи шуморо дида шуморо менависанд ва мехоҳанд ки қади шумо ҳамкорӣ кунанд.
ё ки маҳсулоти шуморо харидорӣ кунанд ва ҳатман баъди рекламаи шумо онҳо шуморо менависанд ва дар ин ҷа шумо бояд як нюанси муҳимтарини дигара дар назар гиреду аз худ кунед ки ин ҷада шумо бояд ки баъди привлечени одамо баъде ки одамо шуморо дарёфт кардан шуморо навистанд шумо муайян кунед ва барои одамо пешниҳод кунед лучшее предложение, яъне пешниҳоди олие ки ҳамин пешниҳода одам метавонад ки интихоб кунад. Барои предложение хуб кардан одамота шумо кӯшиш кунед ки як бора ҳамин пешниҳоди худатона ба 3 табақа тақсим кунед. ҳам табақаи камбағале ки мисол шароити на он қадар зиёд доранд ва ҳам табақаи миёна ва ҳам табақаи бой. Ва одам вақте ки шумода менависад мехоҳад ки аз шумо харидорӣ намояд, шумо дарҳол барои одам ана ҳамин пешниҳоди олитона анҷом медиҳед. Сразу 3 намуд пешниҳод, то ин ки одам худаш осознанно вибор кунад ки кадомша мехарад. Бисёртар ҳамин хел мешавад ки масалан мо предложение мекунем, лекин предложение мо лучши нест. Масалан пешниҳод мекунем одам ягон маҳсулота ё ки ягон намуд хизматрасонӣ ё ки бо мо ҳамкория менависад, мо як намуд роҳа одамда менависем ё ки пешниҳод мекунем ё ки як намуд нарха ё ки як намуд маҳсулота, ҳамон одам ҳамин чиз писанд намебиёяд ва бисёр возражение мекунад, нохоҳӣ мекунад ё ки намехоҳад ҳамон чизро бихарад ё ки мегӯяд ки арзона мекунад, ин хел бисёр гапҳо мешавад. Барои ҳамин шумо метавонам пешниҳод кунам ки вақте ки пешниҳод мекунед клиентода чизи шуморо харанд, сразу 3 вариант пешниҳод кунед. Когда вариант ҳаст одамда, ин вероятност бисёртар мешавад ки одам маҳсулоти шуморо харад. Ин бисёртар мешавад вероятност. Агар ки вариант зиёдтар бошад, интихоб зиёдтар бошад. Агар ки интихоб тамоман набошад, фақат як роҳи интихоб бошад, мисол гӯем, агар шумо привлечение кардин 100 та клиент ҳамин пеши маҳсулоти шумо омад ё ки хост бо шумо ҳамкорӣ кунад, агар як намуд шумо роҳи ҳамкорӣ дошта бошед, як намуд пешниҳод дошта бошед, аз ҳамин 100 та клиент шояд ки як ё ки 2 одамаш ҳамин маҳсулоти шуморо харад. Лекин агар шумо 3 намуд варианти пешниҳоди корӣ дошта бошед ё ки пешниҳоди маҳсулот, нархи маҳсулота дошта бошед, ҳамин 100 нафар мумкин ки 50% аз шумо харидорӣ кунанд, яъне 50 нафараш, 60 нафараш аз шумо харидорӣ кунанд. Ва ин бисёртар аст, даромади шуморо ҳам бисёртар мекунад. Ин аввали бизнеста, яъне муайян мекунем потребността, баъдан вобаста ба ҳамин потребности одамо, доғи одамо, хоҳишоти одамо, талаботи одамо продукт месозем, маҳсулот пешниҳод мекунем ё ки хизматрасонӣ пешниҳод мекунем ё ки ягон намуд роҳи ҳамкорӣ пешниҳод мекунем барои одаморо. Дуюм ва сеюм привлечение, яъне реклама мекунем то ин ки одамо ҳамин маҳсулоти моро барои харидорӣ кардан нависанд. Ва чорум чи лучшее предложение, гуфтам ку як намуд пешниҳоди маҳсулот намекунем ё ки нархи маҳсул ё ки корӣ, сразу 3 намуд вариант пешниҳод мекунем, штобе ки одам тонад вибор карда ки кадомша гирад. Ва ки қадар вариантҳои пешниҳоди шумо зиёдтарак бошад, ҳамон қадар вероятност зиёдтарак мешавад ки одам аз шумо мехарад.